Бародаро ширдор аст. Бародаро гови ҷӯшо. Чандиш меги ака? Чандиш мегӯ? Тағои чандиш каи? Ма 4,7 чикам брачка. 5500. Хати бо ғайрат ку? 5500 сомон мега. Телефон ма шод напартай. Мепартом. Тағои 4700 чикаис аст бародаро, дақиқан намегаис аст. Шир чанд қай дор ҳозир? Саҳар бега ҳа? Саҳар бега ҳозир аст бародаро, 3 литр шир дорад. 4700 сомон надодаис аст. Ина бародаро гови буғыз. Чанд моҳа буғыза яка? 5 моҳа бародаро буғыза. Чандиш мегӯй? 7000 сомониш мега. Бо савдо меша. И бозор ягон чӣ кард? Бозор не чишнака аст? Бародаро 7000 сомониш мега. Нав овардагиша. Ягон гусала карда? Якумзоя? Якумзоя бародаро 7000 сомониш мега. Як бозорда ягон чишкарди нест. Бародаро ғанаҷини буғыз 7 моҳа буғызай. Чанд чӣ мегӯяд ка? 6000. 6000 сомониш мега. Ин бозор чанд чӣ кайсан? Бозорда 5000 сомониш бародаро кайсан. Шведский породай. Кличкаш бозорда 5000 кайсан бародаро. Дар ҳақиқат дагиш якум зоя ёли. Якум мусала да. 7 моҳа, 7 моҳа буғызай. На бародаро ишам гови буғызай. Акай чанд моҳа буғыз боша? Я 4 моҳа дорад. Я 4 моҳа бародаро буғызай. Чандиш мегӯй ака? 6000 сомониш мега. Бозорда то 4000 бародаро кайсанаш дақиқа додагиш нест. И шир ози дора? 2-3 литр дора? 2-3 литр бародаро саҳар бега медишонаш. Салаш нест набараш. Бародаро гови ҳам шир дора, ҳам буғыз. Салому алайкум. Ака сози тенҷи на бародаро гови ҷӯшои калон, гусалаш. Бухача ё? Наҷина гусалаш бародаро. Не чандиш мегӯй ака? 10000 сомониш мега. Ин бозор ягон чӣ кард? 8700 сомон бозор кайсада. Ин широш рехтаисан бародаро. Широро чӣ хел мерезанд? 8700 сомониш канд, дақиқа додагиш не 10000 сомониш мега. Ин чандум гусалаш боша? Чорум. Чорум гусалаш бародаро. Ин шир чанд қай дора? 4-5. Саҳар бега, саҳар бега бародаро 4-5 литр шир дора. Гови ҷӯшо. Бародаро гови ҷӯшо. Як гусалашай. Наҷин. Чандиш мегӯй ака? 8,5 сомониш мега бародаро. Пистонаш. И чандум гусалаша? Якум зоя бародаро. Ин бозор чанд чӣ кайса аст? 7800. Бозорда 7800 сомон бародаро кайсанаш дақиқа додагиш нест. Гови ҷӯшои не ғанаҷин якум зоя. Ин гусалаш ғанаҷин акай бародаро. Ин шир чанд қай дорад? 3-4 литр. Саҳар бега бародаро 3-4 литр шир дорад. Ина бародаро го буғыза ё қисир? Қисира ё ина гови қисир бародаро. Чандиш мегӯй? 4000 сомониш мега. Бо савдо меша. Бозорда 3600. Бозор чанд чӣ кард? То 3400 сомона бародаро бозор кайс аст. Дақиқа додагиш. Ягон гусала кардагия? Гусала кардагия? Гусала карда камтар шир дора. Ҳозир дора? Я пиёла ду пиёла дора. Я пиёла ду пиёла ҳозирашда шир дора. Гусала чандта карги боша? Якта гусала. Якта кардагия бародаро. Ишам бародаро ина ғанаҷини ёшай. Иша чанд мегӯй ака? Ира 36 песа. 3600 сомониш мега бародаро, бозорда 3300 чикан. Дақиқа додагиш нест. Ғинаҷини ёш аёли. Бародаро, ғинаҷини ёш 3600 сомон нарх. Ина бародарои не ғинаҷин ҳоз ина савдо шид, нав ина сумша ҳисоб кайсан 3800 сомонӣ. Нав савдо шид 3800 сомонӣ ғинаҷина ки ина калони соз. Ина бародаро ғинаҷин 3800 сомон савдо шид. Ина бародаро бақача чандш мегӯяд ка? 4000 сомониш мегӯяд. Бақача ёш 4000 сомонӣ. Бозор чанд чика? 3500 сомонӣ бародаро бозор раис ҳасташ. Дақиқа додагиш нест. Бақача. Бақача бародаро. Ишам бақача яко ғинаҷин? Ира чанд мега ка? Ака Россия мепурсам. 3800. Боз як мефаҳмам дака. 3800. 3800 сомониш мега бародарои ғинаҷина. Ин бозор чанд чика? 3200 сомон бозор кайс аст бародаро, дақиқа додагиш нест. Иш ғинаҷина, иш бақача бародаро. Ина бародаро гусалача ғинаҷин чандш мегӯяд? Ҷои пул гириш 2000 сомонӣ аст. Салом алайкум. Чира сурат гуфтадӣ? Гуфтан нархи навора бифаҳмем 2000 сомон. Ин бозор ягон чандиш кард бозорда? 1700 сомон бозор кард. Раҳмат калом. Акаҷон бихати чанд мегӯй? Пулгириш 38 ҷои пул гириш 3800 сомон. Ин бақа ёш бародаро. Ин бозор чандиш кард ака? Бозорда 36 36 3600 3650 сомон прайсан. Дақиқа додагиш нест. Ишам бақача яка? Иш ҳамун нарха я? Ишам бозорам қайш кайсас, ишам ҳамин нарха бародаро. Бақачаҳо ёш ёш. Ина бародаро бақачаи пешниш сафед. Чандиш мегӯй ака? 5000 сомониш мегӯяд бақачаро бародаро. Ягон чӣ кайсан? 4300 4400 бародаро бозор кайс ҳасташ. Дақиқа додагиш нест. Ҷои пулгирӣ чанда ба? 45. Ҷои пулгириш бародаро 4500 сомонӣ аст. Бақара 5800 сомонӣ мегӯяд. Бақайёша 5800. Ин бозор ягон чанд чӣ карака? Ҳеч накан, а? Дуруғ чида кун. Дуруғ чида кун. Рост мегӯ, рост. Бозорда ҳеч карги нестам бародаро 5800 сомон мегӯяд. Бақай ишо. Авра бигисим. Ина бародаро. Зе биям YouTube дора. Ина бақай российский бародаро. Бо як шаб парк масала. Бақай шанбе. Я биёед тағоё. Да камера биё намега. Бақай российский 9000 сомониш мега бародаро. Бозорда 8000 сомониш кайсан бародаро. Бақай российский. 9000 сомониш мега. 8000 Акайра чанд мегӯй? Ғинаҷина ё бақача? 4. Не, не, ака шумо диёрам 4800 сомониш мегӯяд. Ин бозор чанд чика? Тақрибан то чанда? 450 кеса. 4450. Как фасон ина 4000 кеса намерам. Ина 4000. О, ҳама гас Хо. Эй бародаро, гусал ғинаҷинак. Акайра чанд мегӯй? Эра 2500 сомонӣ шуд. Бозор чанд чика? Ҳеч накан, 2500 сомониш мегӯяд ғинаҷине бародаро. Раҳмати калон ака. Акай бақачата чанд мегӯӣ? Бақара бародаро 5000 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кард? Чанд? 4300 сомон бародаро бозор қайс ҳастеш. Нарха додагиш. Раҳмат калом ака. Акай бақара чанд мегӯӣ? Вообще диёр намебиёрам. 5000 ин диёр намебиёрам. 5000 сомонӣ мегӯяд бақаи сафед. Бозор адон чӣ кард? Чӣ бозорда бародаро чӣ кард? Нестан 5000 сомонӣ бақаи сафед. Ина бародаро савдоро бинед. Ису нигоҳ кун. Ису нигоҳ файро дорад. Як савдо кайсан. Нешава. 1950 сомош кайсас. Надудайсас шилай. Ҷия, бра, меша. Мешава ака. Намешава мега. Ҳалолат бод. Савдо кайсан надудайсас. Мешава. Кемошава. Нашава. ҳалолат бод. Бебахшед. Ира чанд мегӯӣ тағоӣ? Буханаҷина ё? Буханаҷина ака 2800 сомон мега бозор. Бозор ягон чӣ кард? Бозор чӣ не? Не, ҳеч накард. Ҳеч накард? Бозор бародар чӣ кард? Ира чанд мегӯӣ ака? 28. Ирам 2800 сомон. Ина бухача бу ака, ина бухача. Аргина. Бозор чанд чӣ кард? Бозор 23 24. 2300 2400 чӣ кайсан. И бақачара чанд кай тағоӣ? Ира 28 мегем, бо савдо мешавад. Бозор 22 23 кайса ака. 2800. Уна уҷа як гусалаи дига дорем, 15 бутам бигирам барам 1500 сом. О, уна ака. Ина 1500. Уна якним бутам бигирам барам. Якним ҳазор мега кабе битям. Бақача? Ғанаҷина. Ин ғанаҷина бародар. Ина нархи наво. Иша чанд мега тағоӣ? Иша 18. Иша 1800. Иша якним бутам бигирам барам ака. Канҷораи Узбакистон 4,5 сомония. Канҷораи Узбакистон бародаро 4 сомону 50 дирам. Ай Узбакистон ай майда майда. Каршкара 4 сомону 20 дирам килош. Килои каршка 4 сомону 20 дирам калон калон. 4 сомону 20 дирам. Жергатол. Каршка жергатол 4 сомону 20 дирам. Ёш қобчаш 10 сомона, иш 20 сомон. Килош ҳам 1 сумӣ ме. 1 сумия килош. Пиёза килош 1 сум, иш 10 сум қобчаше, иш 20 сомон. Савзира 4 килош 10 сомон. Килои савзӣ 4 килош 10 сомон. Савзӣ калон калон 4 килош 10 сомон.